салом, номи ман Мунира аст. Шунавои ман хуб нест, вале ин ба ман барои аз зиндагӣ ҳаловат бурдану шод шудан, мустақил ва рӯҳбаланд будан халал намерасонад. ман модари меҳрубону корманди масъулиятшинос ва донишҷӯи серғайратам. фикр мекунам, ки ношунаво будан наметавонад садди роҳи муваффақият ва хушбахтии худамалисозӣ гардад. тайёр кардани ороишоти занона ба ман писанд аст. ман зебоӣ меофарам. ман дар савдои ин маҳсулот ба душворӣ рӯбарӯ мегардам, вале ба дастгирии шумо боварӣ ва умед дорам. инчунин мехоҳам маҳзи кӯдаконаро биомӯзам, то хизмати худро ба ҷамъият пешкаш намоям ва аз ҷиҳати молиявӣ мустақил бошам. ман бояд духтарамро тарбия карда ба воя бирасонам ва соҳиби касбу ҳунар гардонам. ман дар ин роҳ кӯшишу ғайрати зиёд ба харҷ медиҳам. ба ман комёбӣ таманно кунед.